Ҳамаша кушодам, нигаҳ кунед. На, бачаҳои азиз, нигаҳ кунед, ҳама тарафа мошинча хуб аст. Э, бачаҳои ёш, итари мошин намеёбед. То охира тамошо кунед, то охира, инаҳа, то охира. Итари мошинча арзон, 350 000, шумо ҳеҷ маҳал намеёбед, бародаро. Мошина номер, яъне ками видеоро то охир тамошо кунед, чӣ мегӯ. Масалан, Мазда се барои бачаҳакҳои ёш, нархаш 350 000. Гӯш кунед, чӣ мегӯ. Бачаҳое, ки дар Люблино, бачаҳакҳои ёш, садовод, мақсад мефорад, мошини молодёжный мехофта, ина арзонака, қимат нест. Як Маздача туёфта, Мазда се, бародаро азиз. Ина ҳамин СТС-кашам дар кисамаи. Мазда се чандай? Соли таваллудаш 2007, 2007. Бачаҳо, мошин шароитош тенҷам. Нигаҳ кадме кеми нархаш 350, бо чақчақ мешавад. Мошинча беҳад арзон барои шумо, бачаҳои азиз. Дар ҷой, дар метро Люблино, ҳамин бачаҳакҳои ёши Люблиноан мефурӯшанд. Гак кожаный салон, ҳама шароитош тенҷ, обогрев, щас заберу, обогрев сидений, ҳама шароитош тенҷан. Бародаро азиз, нигаҳ кунед, ҳама шароитош тенҷан. Кадмед ки мошинча хари, ба ҳазор ба дили пур занг бизанед. Ина, нигаҳ кунед, обогрев сидений, ина бо музыка дора. Музыкаш пауза кунам. Ина, обогрев сидений, бародаро, ҳама шароитош тенҷ. Зачем мои деньги заберешь? Оставьте. Ина, бачаҳои азиз, сумома дазидани мезанад. Ина, дигаҳ ки, дӯстони азиз, ҳама шароитош хуб, ҳама тенҷ. Кадме ки агар ки харидорӣ нест, занг бизанед. 350-та, ҳама шароитош хуб, ҳамаш хуб, фақат молодёж кардагӣ. Бачаҳои маздасвор, мошинчаро барои шумо деҳқони съёмка кардаистам. Кадме ки маздасвор, бародаро, занг бизанед. Ина, ҳама тарафа. Бо чӣ бигӯм, бачаҳакҳои ёш, кадме ки бачаҳак ёш ҳастӣ, бародаро, мошин қарор дорад дар метро Люблино. Хуб, дар метро Люблино Мазда се 2007, шароитош хуб, нархаш қимат нест, 350 000-е, бо чақчақ мешавад. Мошин ба тамоми санадш, краскаш сиёҳ, хозяинаш тоҷик, масалан, СТС-каш дар дасти ман, хозяинаш тоҷик, так дар инҷа нумша нагирам. Занг мезанӣ, меои, қатиш чақчақ мекунӣ, переоформ мекунӣ ё ки дар номи худаш мерава. Фақат и барои бачаҳои ёша. Ну, кадме ки бо любители Мазда, любители хеле мошинчаҳакҳои майдае ҳасте, ки бигире, исту суворӣ кунӣ, ҳа, бо оёрам занг бизанӣ, чақчақ кунӣ. Мошини арзон мегуфте, бобоҷон, мошини арзон, ина мошинча арзон барои шумо. Бо чӣ кор ту кунем? Ина мошинча арзон, бародари азиз, 350 000, 350 000 барои шумо. Аллоҳ баракатон тия. Кадмед мошин хари, мошин суворӣ, занг бизанед. Салому алейкум.